дуруд шунавандагони азиз, охирин таваллути Тоҷикистон ва ҷаҳонро рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. Имрӯз 23 апрели 2020 сол аст. хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз Русия шурӯъ мекунем. Русия ихроҷи муҳоҷиронро то 15 июн боз медорад, гуфтааст Валентина Казакова, сардори сароёсати муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия ба хабарнигорон. қайд гардидааст, ки ин тадбир дар асоси фармони президенти Русия Владимир Путин гирифта шудааст. дар давраи аз 15 март то 15 июн Вазорати корҳои дохилӣ дар бораи ихроҷи хориҷиён қарор қабул намекунад. қобили зикр аст, ки дар ин муддати муқарраршуда корфармони Русия метавонанд хориҷиёнро барои кор бидуни патент низ ҷалб намоянд. ёдорас мешавем, ки 18 апрел сарвазири Русия Михаил Мишустин як қарори ҳукуматро имзо кард, ки он такроран муҳлати раводидро барои муҳоҷирон тамдид мекунад, аммо на беш аз 90 рӯз. қаблан аксари муҳоҷирон дар Русия аз сабаби чораҳои карантинае, ки ҳукумат гирифта буд, ҷойи кори худро аз даст доданд. ҳамзамон шаҳрвандони хориҷӣ бо сабаби бастани сарҳадҳо наметавонанд, ки Русияро тарк кунанд. президенти Русия Владимир Путин дар мулоқот доир ба дастгирии тиҷорат бо роҳбарони бонкҳои Русия аз вазъи иқтисодии кишвараш сухан гуфт. Владимир Путин қадами асосии барқарорсозии иқтисоди кишварашро пас аз эпидемияи коронавирус, дастгирии бахши хусусӣ ва таъмини шароити соддаи фаъолияту кор баҳри муҳоҷирону соҳибкорон унвон кардааст. қобилияти бонкҳо дар таъмини афзоиши бемайлони дастрасӣ ва ҳаҷми қарздиҳӣ ба шаҳрвандон ва ширкатҳо омили муҳим дар барқарорсозӣ ва рушди минбаъдаи иқтисоди Русия хоҳад буд. ҳоло барои мо муҳим аст, ки шароитро барои давраи миёнамуҳлат ва дарозмуҳлат фароҳам кунем, гуфтааст Владимир Путин дар мулоқот бо соҳибкорони Русия. раҳбари Русия таъкид кардааст, ки дар айни ҳол ҳадафи асосии умумиҷаҳонӣ коҳиш додани таъсири манфии коронавирус ба иқтисодиёт мебошад. эпидемияи коронавирус, ки тамоми олам дучори он аст, пеш аз ҳама ба ҳаёт ва саломатии инсон таҳдид мекунад, аммо таъсири он ба иқтисодиёт ва вазъи тамоми соҳаҳо то андозае хатарнок аст. барои ин кам кардани чунин таъсири манфӣ ва кам кардани талафоти ногузири иҷтимоиву иқтисодӣ вазифаи муҳимтарини мост, илова доштааст президенти Русия Владимир Путин дар видеоконференс бо бонкдорони Русия. шумо охирин хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед ва пахши мустақим идома дорад. ҳайати коршиносони созмони умумиҷаҳонӣ беҳдошт ҳафтаи оянда ба Тоҷикистон ва Туркманистон, ду кишваре, ки дар онҳо коронавирус вуҷуд надоранд, ташриф меоранд. дар ин бора директори дафтари минтақавии созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ дар Аврупо Ханск Клуге иттилоъ додааст. хабар медиҳад рӯзномаи Коммерсант. ин ду кишвар ба рӯйхати давлатҳо шомил карда шудаанд, ки бо нуқтаҳои сафед бо харитаи донишгоҳи Ҷон Хопсинг нишон дода шудаанд. ҳодисаҳои сироятёбӣ бо COVID-19 дар се давлати Осиёи Марказӣ, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон ошкор карда шудааст. давра интизор меравад ҳайати коршиносони созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ пас аз боздист аз Тоҷикистон ва Туркманистон барои мубодилаи арзёбии вазъи минтақа бо хабарнигорон нишасти матбуотӣ баргузор кунанд. рӯзи панҷшанбе муовини сарвазир ва вазири корҳои хориҷаи Туркманистон Рашид Мередов такроран таъкид кард, ки дар кишварашон ягон ҳолати тасдиқшудаи сирояти вируси COVID-19 вуҷуд надорад. вазорати тандурустии Тоҷикистон низ хабар медиҳад, ки то кунун дар Тоҷикистон ягон ҳолати вируси COVID-19 дар байни одамон ба қайд гирифта нашудааст. табибон дар Покистон аз ҳукумат ва рӯҳониёни бонуфуз даъват карданд, ки қарори худро дар масҷид бинобар хатари афзояндаи сирояти коронавирус дубора баррасӣ кунанд. рӯзҳои истироҳат дар арафаи моҳи мубораки Рамазон, ки 24 апрел оғоз меёбад, ҳукумати Покистон таҳти фишори рӯҳониён маҳдудиятҳои намозгузориро дар масҷидҳо сабук кард. дар мактуби Ассотсиатсияи табибони Покистон, ки рӯзи 22 апрел ба сарвазир Имронхон ва рӯҳониён ирсол шудааст, дарҷ гардидааст, ки барои пешгирӣ кардани панҷшаи
пешшавии вируси нави COVID-19 маҳдудиятҳо дар масҷидҳо лозиманд. Инчунин қайд гардидааст, ки системаи тандурустӣ бо шумори зиёди беморони COVID-19 ҳалакай дар ҳолати мураккаб дар Покистон қарор дорад. дар ҷумҳурии исломии Покистон ки дорои аҳолии зиёда аз 220 миллион нафарӣ мебошад, шумораи шахсоне ба коронавирус сироят ёфта аз марзи 10,000 нафар гузашт ва токунун ҷони 212 нафар аз ин коронавирус фавт карданд дар Покистон. Аммо омори воқеӣ метавонад боз ҳам болотар бошад. Табибон ҳушдор медиҳанд, ки дар Покистон барои аҳолии 220 миллион нафарӣ 3000 адад таҷҳизотҳои нафасдиҳии сунъӣ вуҷуд доранд, ки ин тамоман ба талаботи мубориза ба вируси COVID-19 рост намеояд. Ҳамчунин ниқобҳои тиббӣ, дастпӯшҳо ва хилъатҳои рӯйпӯш барои табибон низ аз мушкилотҳое мебошанд, ки Ассотсиатсияи табибони Покистон дар номаашон ба ҳукумати Покистон ва рӯҳониён дарҷ карданд. охирин таҳвилоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман идома медиҳем. Зиёда аз 20 кишвар ва қаламравҳои доимии аҳолинишин ё худ ҷазиракишварҳо дар кураи дунё ҳоло аз коронавирус эмин ҳастанд. Рӯйхати мазкурро рӯзи чаҳоршанбе 22 апрел рӯзномаи бритониёи Daily Mail таҳия кардааст. Тибқи маълумоти охирин дар 15 кишвар ва 11 ҷазираҳои аҳолинишин ягон ҳолати сироятшавӣ ба қайд гирифта нашудааст. Хабар медиҳад Ленtarro. ба рӯйхати давлатҳои бехавф аз вируси корона Коморо, Кирибати, Лесото, ҷазираҳои Маршал, давлатҳои федеративии Микронезия, Науру, Палау, ҷазираҳои Соломон, ҷумҳурии Тоҷикистон, Тонга, Туркманистон, Тувалу, Вануату ва Кореяи Шимолӣ шомил мебошанд. Минтақаҳои доимии аҳолинишине, ки то ҳол дар он ҷо коронавирус вуҷуд надоранд, Питкерин, Сента Елена, Ҷоизави ва Тристан да Кунха, Самоаи Амрико, Уилс ва ҷазираҳои Футуна, Свалбард, ҷазираи Норфолк, ҷазираҳои Кокос, Ниве, Текаула ва ҷазираи Кукро дар бар мегирад. барои баъзе аз онҳо нақши ҳалкунонда дар набуди коронавирус тахмин меравад, ки ин макони ҷойгиршавии онҳо мебошанд, чун ҷазираи Кобор дар соҳили шарқии Африқа ва Тувалу бошад дар наздикии уқёнуси Ором ҷойгиранд. дар кишварҳо ва қаламравҳои чораҳои фаврӣ ва қатъиро барои пешгирии паҳншавии эҳтимолии вируси корона андешиданд. ҳамзамон хабар дода мешавад, ки баъзе аз кишварҳо дар бораи ҳолатҳои сироятёбии ин эпидемия расман аз набуди он хабар медиҳанд. васоити ахбори оммаи Кореяи Шимолӣ бо исрор таъкид мекунад, ки дар кишварашон ягон ҳолати сарзадани вируси COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст, ҳарчанд дар Кореяи Ҷанубӣ, ҳамсояи наздики Кореяи Шимолӣ, зиёда аз 10,000 ҳолати сироятёбии одамон аз коронавирус тасдиқ шудааст. дар навбати худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар паёми шодбошии худ ба муносибати моҳи шарифи Рамазон тоҷикистонёнро итминон дод, ки дар кишвар вируси корона вуҷуд надорад. айолати Миссисипии Амрико баъд аз айолати Миссури дуюмин минтақаи амрикост, ки алайҳи ҷумҳурии мардуми Чин ба хотири пинҳон кардани маълумот дар бораи коронавирус ба додгоҳ шикоят бурданд. дар ин бора додситони генералии айолати Миссисипии Амрико Линч Фич хабар додааст. ба гуфтаи додситони айолати Миссисипи, Штатҳои Муттаҳидаи Амрико аз сабаби сиёсати нодурусти ҷумҳурии мардуми Чин шумораи зиёди сокинони айолати Миссисипи зарар диданд. Сокинон ҷойи кор, даромад ва зиндагии ороми худро аз даст доданд. болои ин ҳама шумораи беморон рӯз аз рӯз меафзояд ва нафарони зиёд дар ин эпидемия наздикони худро аз даст доданд, ки ин ҳама бо айби ҷумҳурии мардуми Чин рух додааст ва ҷумҳурии мардуми Чин дар ин маврид бояд беҷазо намонад, таъкид кардааст Чин Фичи, додситони генералии айолати Миссисипии Амрико. хотиррасон мекунем, ки таърихи 21 апрел низ додситонии генералии айолати Миссурии Амрико Эрик Шмидт низ бар зидди Чин расман ба додгоҳ шикоят бурд. додситони айолати Миссури низ ба мисли додситони айолати Миссисипи Чинро ба талафоти азими инсонӣ, ранҷу азоби одамон ва такони ногаҳонии иқтисодӣ дар ҷаҳон айбдор мекунад. ба гуфтаи додситон, ҳукумати Чин ба тамоми олам дар бораи хатар ва табиати сирояти коронавирус дурӯғ гуфт, шоҳидонро хомӯш кард ва барои пешгирии паҳншавии ин беморӣ
کمی کار کرد. نماینده وزارت کارهای خارجه چین گن شوانگ این دعوا را مسخره کردن مرافعه دادگاهی نموده قید کرده است که برای برگزاری چنین مرافعه‌های دادگاهی و هیچ گونه سببی نمی‌بیند. در دوره ابج کرونا ویروس پکین بارها از جانب واشنگتن انتقاد شده است. در ماه مارس پرزیدنت ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ چین را در آن ابدار کرد که جامعه جهانی را درباره خروج کرونا ویروس سر وقت خبردار نکرده است. با گفته پرزیدنت آمریکا بهتر می‌بود اگر مقامات کشورهای دیگر درباره این چند ماه قبلا آگاه کرده می شدند. در اول اپریل اداره اکتشافی ایالات متحده آمریکا گزارش مخفی به کاخ سفید پیشنهاد کرد که چین مقیاس واقعی اپیدمی کرونا ویروس را در کشورش پنهان می دارد. در این باره رامبلر خبر می دهد. شنوندگان عزیز، آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان را روی موج رادیوی موجیر مستقیما شنیدید. برنامه‌های دیگری ما ادامه دارند. تشکر.